ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Накау Тиҷи қарор дорем ва мо дар навори имрӯза дар бораи маросими вазнкаши Шараф Давлатмуродов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур иштачӯя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Ва пеш аз сарчаи видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайку комментария қати ҷанговари тоҷика дастгирӣ кунед. Ин қувва вақти шуморо намегира, аммо ҷанговари тоҷик дар як қувваи илҳомбахш аз ҷониби шумо мешавад. Чанд лаҳза пеш маросими вазнкашии Шараф Давлатмуродов ва рақиби ӯ Анатолий Токов хубу хотирмон гузашт. Наворҳо аз ҷараёни вазнкашии ҷанговароро марҳамат хитон тамошо кунед. Your first to the scale, Шараф Давлатмуродов. Shirhan brings 18 victories, 3 defeats, 1 draw, 8 knockouts, 5 submissions to his credit on the scale, 186 pounds even for Davlatmurodov. Record 29-2, 16 knockouts, 7 submissions. Onto the scale, 185 even, 185 pounds even. And now his opponent fighting out of Russia, Anatolий, Tokov. Out of Fyodor team. Fight number 1 tomorrow night, main card, middleweight set. It is Шараф Давлатмуродов, Анатолий Токов. дӯстон, мо аллакай аз куҷо ва чӣ тавр бепул тамошо кардани ин турнирро дастрас кардем ва худи багоҳ маълумоти пурраро пешкаши шумо мегардонем. Ба шабакаи мо обуна шавед, то ки ай хабарҳои ҷолиби ҷаҳони ММА бехабар намонед. Зангулачаро барои видеоролики оянда гирён кунед ва як чизро фаромӯш накунед ки шумо беҳтаринед. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо карда моро ҳамроҳӣ кардем. То видеоролики навбатӣ, хайр.